мактаб интернат барои кӯдакони кар ва шунавояшон сусти ба номи тухтабои ғафурови ноҳи бобоҷон ғафуров дар ҷамоати деҳоти хистиеварз ҷойгир шудааст. Мактаб аз 2 ошёна, хобгоҳ, варзишгоҳ иборат аст. айни замон 60 нафар омӯзгор ва 54 нафар мураббӣ ба 290 нафар хонанда аз ҷумла 123 нафар духтарон дониш андохта истоданд. муассиса бо китобҳои фаннӣ пурра таъмин буда аз 9479 адад китоб 300 ададашро китоби имову ишора ташкил медиҳад. Davlati mantorchi bitta, paxtaki mantorchi bitta, pashami mantorchi bitta, jamiyati mantorchi bitta. барои касбомӯзии хонандагон шароитҳо муҳайё буда, тарбиятгирандагон бевосита баъд аз машғулиятҳои асосӣ ба касбомӯзӣ машғул мешаванд. 20 номгоҳи маҳфилҳои гуногун аз ҷумла атласу адрасбофӣ, дӯзандагӣ, сӯзанидӯзӣ, дуретгарӣ ва ғайра амал карда истодааст. мактаб аз соли 1975 то инҷо фаъолият дорад. агарчи имконият аз сабаби зиёд шудани хонандагон баъзе муаммоҳоро фаро оварда истода бошад ҳам, коллективи педагогӣ баҳри он мекӯшад ки имрӯз ҷавобан ба ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти кишварамон Эмомали Раҳмон саҳмгузор буда ҳиссаи худро гузошта бошад. ба мактаб интернат барои кӯдакони кар ва шунавояшон сусти ба номи тухтабои ғафурови ноҳи бобоҷон ғафуров аз 16 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. хобгоҳи муассиса аз 2 ошёна иборат буда, барои 253 хонанда пешбинӣ гардидааст, ки ба таври шабонарӯзӣ мураббияҳо фаъолият доранд. варзишгоҳи муассиса соли 2018 дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилал аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳи бобоҷон ғафуров барои хонандагон тӯҳфа гардид. аз он хурсандам ки дар мактаби мо майдончи варзишӣ аз тарафи раиси ноҳияи бобоҷон ғафуров Зариф Назирӣ ба мо тақдим карданд. мо дар вақти холигӣ дар ҳамин майдонча бозӣ мекунем. барои ҳамин ман аз номи ҳамаи мактаб бачаҳо раҳмат ба раиси ноҳия мегӯям. дар мактаб интернат барои кӯдакони кар ва шунавояшон сусти ба номи тухтабои ғафурови ноҳи бобоҷон ғафуров таҳсил бо 2 забон тоҷикӣ ва русӣ роҳандозӣ гашта тарбиятгирандагон дар як баст таҳсил мекунанд. омӯзгорон кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки хонандагон баробари хатми мактаби мазкур бо соҳиби касб гарданд, зеро ки дар мактаб баробари таҳсил тарбиятгирандагон ҳунарҳои атласу адрасбофӣ, дӯзандагӣ, дуретгариро омӯхта соҳиби касб мегарданд.